Сафири Тоҷикистон дар Иттиҳодияи Аврупо Эркин Раҳматуллозода мегӯяд, ки Тоҷикистон аз стратегияи нави Иттиҳодияи Аврупо дар Осиёи Марказӣ интизороти зиёд дорад. Дирӯз дар шаҳри Брюссел Эркин Раҳматуллозода бо гурӯҳи аз хабарнигорони тоҷик, ки феълан дар ин кишвар қарор доранд, вохӯрда як суҳбати вижа барпо кард. Дар мулоқоти мазкур хабарнигори Радиои Озодӣ Зарангези Наврӯшонӣ ширкат дошт. Ӯ аз сафир пурсид, ки интизороти Тоҷикистон аз стратегияи нави Иттиҳодияи Аврупо чӣ аст. иттиҳоди Аврупо яке аз ҳамкорони ҷиддӣ ва содиқи Тоҷикистон аст ва иттиҳоди Аврупо ҳамеша масоили муҳими минтақаро хуб меомӯзад ва бо кишварҳои минтақа аз ҷумла Тоҷикистон бархӯрди дурусту ҷиддӣ дорад. Дар доираи стратегияи феълан амалкунанда ҳам ба Тоҷикистон ба фарқ аз кишварҳои дигари минтақа маблағгузории бештар шуда буд. ин бор иттиҳоди Аврупо роҳи васеътарро интихоб кардааст. масоили муҳими ҳар кишварро бо мақомоти масъули ин кишварҳо ва ҷомеаи шаҳрвандӣ баррасӣ ва таҳлил карданд. дар натиҷаи ҳамин мулоқот ҳоло самтҳои муҳими кишварҳоро муайян хоҳанд кард. дар маҷмӯъ 34% ё 350 миллион евро аз буҷаи иттиҳоди Аврупо то имрӯз ба Тоҷикистон ихтисос ёфтааст. дар ин стратегия ба се самти муҳим маориф, тандурустӣ ва хоҷагии қишлоқ бартарият дода мешуд. дар стратегияи нав ҳамкориҳо васеътар ва ҳадафноктар хоҳанд шуд. мо албатта кӯшиш кардем ҳамон масъалаҳои муҳими стратегияи қаблиро ҳифз кунем, аммо ҳамчунин чанд масъалаи дигар аз ҷумла энержӣ, масоили таҳкими марз бо Афғонистон ва бехатариро илова кардем. иттиҳоди Аврупо ба ин ва тамоми масъалаҳои муҳими дигар таваҷҷӯҳи ҷиддӣ дораду риояи онро талаб мекунад ва Тоҷикистон ҳам онро сарфи назар намекунад. шоми 22 ноябр дар Брюссел дар ҷаласаи шӯрои ҳамкориҳо равобити дуҷонибаи Иттиҳодияи Аврупо ва Тоҷикистон баррасӣ мешавад. тавре дар боло ёдовар шудаем Зарангези Наврӯшод дар Брюссел аст ва ҷузъиёти нишастро ба шумо пешниҳод хоҳем кард.